вале официально бигирем агар аллакай маҳкам шудагай. дар фурудгоҳҳои шаҳри Москва кор бикуна ё кор накуна ҳар касе ки салом тамошобинони барномаҳои Сомониён Тиҷей. дар бораи баста шудани YouTube дар Федератсияи Русия суҳбат мекунем. бо диққат тамошо кунед. мо чанд рӯз пеш видео карда гуфта будем ки мушкилӣ омадагӣ астай дар Федератсияи Русия барои тамошо кардани шабакаи иҷтимоӣ YouTube ва ба ҳамин хотир Telegram канал кушодем ки дар уҷарам ахборотҳоро шумо метонен дастрас бикунен. Силкаи Telegram дар комментарияи ҳамин видео ҳастай. ҳатман обуна бишавед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо суръати кори шабакаи YouTube дар Федератсияи Русия ба тавре хеле поён рафт. Михаил масъули шабакаи он як навиштааст. рӯзи 23 декабр суръат ё трафики YouTube танҳо 20% буд. мунтазам маълумоти суръати бозшавии шабакаҳои тавассути хидмати Google назорат мекунад. ба гуфтаи Михаил, амалан дар Федератсияи Русия YouTube баста шудагӣ буд. тақрибан моҳои август буд ки информатсия буромада буд. баъди 2-3 моҳ бояд ки дар Федератсияи Русия оҳиста оҳиста суръати YouTube паст шуда баъдан маҳкам мешавад ва имрӯз ҳамчунин шидестай ва боз бисёре аз истифодабарандагони YouTube бо тариқи ҳар гуна приложенияҳо метавонанд ки мисол тамошо кардан бигиранд, вале официально бигирем агар аллакай маҳкам шудагай. суръати YouTube дар Федератсияи Русия аз охири тобистони имсол якбора суст шуд. идораи Ростелеком иддао дорад ки мушкилоти техникӣ дар кори хидмати Google ба вуҷуд омадааст. аммо Google даст доштани дар мушкилии дастрасӣ ба YouTube-ро дар Федератсияи Русия рад кард. баъдан чандин ширкатҳои калони дигар дар Федератсияи Русия тасдиқ намуданд ки мушкилии кори YouTube аз Федератсияи Русия ҷонибдорӣ шудагӣ астай. ва ба ҳамин хотир мо хостем ки ин информатсияро пешкаши шумо бигардонем то официални аллакай бе ягон приложения истифода бурдан кори YouTube дар Федератсияи Русия суст шудагӣ ва маҳкам шудагӣ бигемам агар хато намекунем. акнун комментарияҳои шуморо мехонем каме ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ба ягон нафари шумо авиакассаи арзон дар кор боша, рақамашон мебироянд, дар WhatsApp қатишон суҳбат бикунем. Мирзоев нависонда: депорт аз видварения фарқ дорад? ҳамина срокша чӣ хел бинем? бале, депортатсия аз видварения фарқияташ дар ҳамин мебошад ки муҳлати запрет на выезди депортатсия зиёдтар мебошад бародар. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум ака, чӣ хел граница бирем? одамони конкретни боша, документ надорам. мо дар видеоҳо баъзан вақт тавсия метиҳем бародарое ки бо дили пур мебаранд, метавонед ки аз ҳамун видеоҳои мо дастрас бикунед ва худтон қатиш ки ҳамсуҳбат шуден бовар ки карден, баъд метавонед сафар бикунед. мо ҳар чизеро тавсияи шумо метиҳем, лекин бо ҳар одамизод худаш ақл дорад. шумо боз барои боварии худтон метавонед ки суҳбати дилпурона бикунед. муин нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, меган хизмати алтернативӣ нархаш боло меравад, ростай? бале, баъди соли нав ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархи нишондиҳанда аз сабаби боло рафтанаш нархи ҷаримаҳо ва нархи якчанд чизҳо боло меравад ва худо хоста бошад дар бораи болоравии нархи хизмати алтернативӣ видеои алоҳида мекунем ва пешкаши шумо мегардонем. баҳром намисонад: салом акаи Сорумон, ҳозирам дар аэропортҳо отпечатки мегиранд ё ин ки не? аз 1 декабри соли 2024 қонун ба тағйиротҳое илова гардид ки дар фурудгоҳҳои шаҳри Москва ва дар сарҳадҳое ки аз границаи Қазоқистон мисол меоянд вориди Россия мешаванд, дополнительни тафтишотҳо ворид кардан, махсус барои одамое ки ному насаб иваз кардагиянд, яъне гирифтани отпечатки дар назар дорем. абдурауф нависонда: салом акаи Сорумон, яка писар ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад ё ин ки не? нафарҳое ки як фарзанд дорен аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорумон, ҳозир ба Россия метавонем сафар кунем ва 3 моҳ бестем боз бубуроем. ҳамин чӣ хелай? мешава рафта ё ин ки не? бале, мешава сафар карда. вақте ки 3 моҳа рафтаниян шумо дар аэропорт мигратсиони картара гости ба қайд мегирен, мерен регистратсия мекунен, тамом. шодиев нависонда: бародар VPN скачат кунем, 100% кор мекунад YouTube. аки ман намедонам, мумкин баъзе нафарҳо кор бикуна ё кор накуна. ҳар касе ки дар Россия қарор дора метавонед ки мақсад як бор бисанҷен, мумкин кор куна ё мумкин кор накуна. ҳеҷ чиз шама мақсад истифода набурдам, ҳеҷ чиз гуфта наметавонам ҳозирашда. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон,
нархномаҳои патент буромад ё ин ки не? Не, ҳозиражда нархномаҳои патент набуромада. Хеле ки медонен, баъди соли нав ҳар сол дар Федератсияи Русия нархи патент дар тамоми шаҳрҳош боло меравад. Ва ҳозиражда дар Питер, Москва буромада. Рӯйхати обшиш мумкин ами ягон 3 рӯз 4 рӯз ба соли нава мондан баъдан буброявад. Худо хоҳад мо пешкаши шумо мегардонем, ҳамаша мефаҳмонем ба шумо. Саволҳои иловагӣ бошад дар комментария бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.